бунёди нуфузшумории Созмони Милали Муттаҳид бо анҷоми озмуни «Ман бо духтарам ифтихор мекунам» исми падаронеро эълон кард, ки дар бораи духтарони худ иншо навишта, аз бартарӣ ва истеъдоди онҳо қисса карданд. Ин озмун моҳи июли имсол эълон шуда ва шоми 14 октябр дар Душанбе ҷамъбаст гардид. Наҷмиддин Шарипов, ки дар ин чорабинӣ ҳузур надошт, барои иншои беҳтарин дар бораи духтараш ҷоизаи бунёди нуфузшумории Созмони Милали Муттаҳидро соҳиб шуд. дар баробари ӯ даҳҳо падари дигар низ аз хислату орзуҳои духтарони худ қисса карда ва онҳоро боиси ифтихор донистаанд. Фазлиддин Қурбонов аз ғолибони дигари ин озмун сокини деҳаи Чорбоғи ноҳияи Қубодиён аст. Бо он ки касбаш иқтисодчист, аммо солҳо боз дар Русия муҳоҷири корӣ мебошад. Ӯ 6 духтар дорад ва мегӯяд ҳатто боре ҳам эҳсос накардааст, ки беписар аст. 5 духтарча дорам, писар надорам, ҷудо шуда рафтаистам. Ман фикр мекунам, ки ин кори хато аст. Ина ман худам 6 духтарча дорам. Амин ҷои писара, амин духтаром ҳамаш ҷои писарро мегирад ҳамаш. масъулони озмуни «Ман бо духтарам ифтихор мекунам» гуфтанд, бо интихоби ин мавзӯъ талош карданд падарон ба духтарони худ ҳамон гуна арзиш гузоранд, ки ба писарҳои худ қоил ҳастанд. Ин дар ҳолест, ки аксаран бо сабабҳои иҷтимоӣ духтарон аз таҳсил ва фаъолиятҳои иҷтимоӣ дур мешаванд. Ба ин озмун ҳамагӣ зиёда аз 300 расм, акс ва иншоҳоро равон намуданд. баъзе шарикони мо мегуфтанд, ки шояд мардҳои мо дар ҷумҳурии мо инқадар фаъол нестанд, онҳо наменависанд масалан, ё ки кам менависанд. Лекин мо хеле ғайри чашмдошт бисёр иншоҳо гирифтем ва бисёри онҳо албатта дар бораи кӯдакони хурдсол буд. Яъне духтарчаи ман қадами аввали худро гузошт, табассум кард, маро пешвоз мегирад, маро гӯш кард, ҳарфи аввали худро гуфт ва ғайраи ҳоказо. ҳакамони озмун гуфтанд, барояшон интихоби ғолибон мушкил буд, зеро қиссаҳои навиштаи ҳам падарон ва ҳам модарон ҷолибу хонданӣ ва гоҳе ғамангез буданд. бояд қайд кунам, ки дар баъзе иншоҳо гуфта мешуд, ки хусусиятҳои хосе, ки барои бисёртар ба занҳо ба модарон ҳастанд, дида мешавад. Лекин бисёртар иншоҳоеро низ дидем, ки фаҳмидан мумкин, ки инро албатта падар наиштааст. фаҳмидан мумкин буд, ки онҳо аз духтарони худ фахр мекунанд ва барои беҳбудии духтарони худ кӯшиш мекунанд, ки ин барои духтарон хеле зарур аст. дар ин озмун дар баробари падарон модароне ҳам кам набуданд, ки бо ифтихор аз духтарҳои худ иншо навиштанд ва лаҳзаҳои гуногуни ҳаёти духтаронро бо падарҳо аккосӣ карданд. духтарчаам соҳиби ҷоизаи аввал шуд. Вай дар мавзӯи «Ман бо духтарам фахр мекунам» як расм кашид, ки бисёр расми сода буд, вале вай дар расмаш тасвир кард, ки духтур будан мехоҳад. Я хочу стать доктором.